салом бинандаҳои азиз. дар нашри навбатии барномаи дар мавзӯи рӯз тасмим гирифтем вобаста ба сиёсати илммеҳварӣ ва нақши илму дониш дар рушду пешрафти ҷомеа бо номзади илмҳои таърих доцент Ҷамолиддин Шарифзода суҳбат намоем. дар оғози суҳбат мегуфтед ки сиёсати илммеҳварӣ чист ва он чӣ аҳамият дорад? дар ҳама давру замон илм дониш кафили асосии рушди тамоми соҳаҳои ҷомеа ба шумор меравад. дар тамоми давраҳои таърихӣ аслан сиёсатмадорон, махсусан давлатдороне ки дар самти давлатдорӣ, дар самти рушди ҳаёти иқтисодӣ ва иҷтимоӣ муваффақ шуданд, пеш аз ҳама ба соҳаи илм ва соҳаи дониш ҳамчун заминаи асосии амалишавии тамоми мақсадҳо назар карданд ва такя карданд. бинобар ин дар ҳама марҳилаҳои таърихӣ шоҳон, сиёсатмадорон, давлатмардоне буданд ки ба ин соҳаи афзалиятноки ҷомеа диққат медоданд ва ҳамин диққату такя кардан ба ҳамин самт боис шуда буд ки дар баъзе марҳилаҳо ҳаёти инсоният ба дараҷаи олии худ рафта расад. илм дар меҳвари сиёсат албатта яке аз падидаҳои бисёр мусбӣ дар раванди давлатдорӣ барои ҳар як халқ миллат ба ҳисоб меравад, чунки мо агар вақте ба намон омили асосии пешрафти ҷомеа назар кунем, илм ҳамчун як кафолати асосии амалишавии ҳама мақсадҳои ҳам давлатмардон ва ҳам ҷомеа ба шумор меравад. ҷомеае ки ба илм, давлате ки ба илм такя мекунад, албатта дар масири расидан ба истиқлоли сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ комёб мешавад. сиёсати илммеҳварӣ албатта на ба ҳама давраҳои таърихӣ тааллуқ дорад, чун мо мебинем ки он шоҳоне ки ба ин сиёсат, он сарварони сиёсие ки ба илм ҳамчун омили асосии пешрафти ҷомеа назар карданд, дар раванди давлатдорӣ хеле муваффақ шуданд ва номи онҳо ҳамчун чеҳраҳои барҷаста, ҳамчун чеҳраҳои мондагор дар саҳифаи таърихи башарият сабт шудааст. бинобар ин миллати тоҷик ҳам аз ҷумлаи он халқиятҳое аст ки дар ҳама марҳилаҳои таърихӣ вақте ки зимоми давлатдорӣ, зимоми сиёсатро ба даст гирифт, яке аз самтҳои бисёр афзалиятнок дар масири давлатдорӣ ҳамин самти илмро ихтиёр кард. ва албатта имрӯз вақте ки мо ба таъриху тамаддуни миллати фарҳангсолори тоҷик назар меафканем, дар ҳама марҳилаҳои таърихӣ миллати тоҷикро танҳо ҳамин илму дониш ва фарҳанг, яъне ҳамчун сипар ҳифз кардааст. сиёсати илммеҳварӣ хоси тамоми марҳилаҳои давлатдории тоҷикон буд ва ҳаст. мо агар ба таърихи ташаккулёбии нахустин давлатҳои тоҷиктабор назар кунем, бинед шумо мо аввалин давлати ёки аввалин империяро дар сатҳи ҷаҳонӣ бо номи ҳахоманишиҳо созмон додем ки дар ҳамин марҳилаи таърихӣ аллакай дар асрҳои 6-5 то миллод аллакай шоҳони тоҷиктабор ба ин самт ҳамчун як сиёсати махсуси давлатӣ назар мекарданд ва бидед шумо ки маҳзан ҳамун сиёсати илммеҳварии шоҳони ҳахоманишӣ, сосонӣ то сомониён буд ки онҳо дар масири бунёди давлатдорӣ, дар масири бунёди тамаддуну фарҳанг муваффақ шуданд ва имрӯз ҳамчун дар таърихи башарӣ ҳамчун шоҳон, ҳамчун сулолаҳои тамаддуновар, ҳамчун сулолаҳои фарҳангсолор яъне сабт шуданд. имрӯз ҳам вақте ки мо ба ҷомеаи ҷаҳонӣ назар меафканем, он давлатҳо, он сарварони сиёсие ки ба илм ҳамчун самти афзалиятноки ҷомеа таваҷҷӯҳ зоҳир менамоянд, албатта дар масири рушди ҳаёти иқтисодӣ ва иҷтимоии ҷомеаи худ комёб шуданд ва албатта дар ҳама марҳилаҳои таърихӣ илм ҳамчун як омили асосии гуфтугӯи тамаддунҳо, наздикшавии фарҳангу халқиятҳо ба шумор меравад. дастовардҳои илмӣ вақте ки дар ҷомеа амалӣ карда мешаванд, албатта ин яке аз омилҳои муҳими рушди ҷомеа, омилҳои муҳими рушди ҳаёти иқтисодӣ ва иҷтимоӣ дониста мешавад. бинобар ин дар шароити кунунӣ ҳукумати тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба илм ва маориф ҳамчун соҳаи афзалиятнок, ҳамчун соҳаи калидӣ ва ҳамчун омили асосии амалӣ гардидани тамоми ҳадафҳои стратегӣ такя карда истоданд. илми тоҷик, маорифи тоҷик ба чӣ гуна дастовардҳои назаррас ноил шуда истодааст. имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон ниҳодҳои илмие, ниҳодҳои соҳавие ки дар самти илм ва пешбурди ин соҳаи афзалиятнок фаъолият мекунанд, академияи миллии илмҳои тоҷикистон, комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар ниҳодҳои соҳавӣ ҳастанд ки ба ҳар як самти илм нигаронида шудаанд ва албатта
ҳамчун омили асосии амалишавии ҳамон сиёсати илммеҳварии ҳукумати Тоҷикистон имрӯз фаъолият доранд. гузаштаҳои шарафманди мо олимону донишмандони халқи тоҷик дар рушди илмҳои гуногуни башарӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ то куҷо саҳм гузоштаанд? миллати тоҷикро бо илму дониш ва фарҳангаш дар ҷаҳон мешиносанд, эътироф карданд ҳамчун миллати тамаддуновар. яке аз унсурҳои асосии тамаддун ва фарҳанг илм аст. илм муҳаррики асосии пешрафти тамаддун аст ва тоҷикон дар масири таърих тавассути ҳамон фарзандони фарзонаи худ ки дар саҳнаи илму фарҳанг бисёр як корномаи шоиста аз худ нишон доданд, маъруфу машҳур шуданд. ва бинед шумо ки мо фақат як марҳилаи таърихиро барои он ки то кадом андоза миллати тоҷик ва фарзандони фарзонаи он дар рушди тамаддуни башарӣ хизмат карданд мисол меорем. фақат як марҳилаи таърихӣ барои мо басанда аст. давлати сомониён таҷрибаи таърихӣ собит кардааст ки ҳар лаҳзае ки дар ҳар марҳилае ки тоҷик соҳибдавлат буд, зимоми сиёсатро ба даст гирифт, ба илм ҳамчун самти калидии давлатдорӣ таваҷҷӯҳ мекард. мо 100 соли замони ҳукумати сомониёнро бо 1000 соли баъд, яъне аз соли 1999 то соли 1924 муқоиса мекунем ки то кадом андоза миллати тоҷик дар 100 сол ба тамаддуни башарӣ ва пешрафти илми ҷаҳонӣ хизмат кардааст. абуалӣ ибни сино, закарияи розӣ, ҷобир ибни ҳаён, абунасри форобӣ, абурайҳони берунӣ ба монанди инҳо садҳо нафароне буданд ки садҳо шахсиятҳое буданд ки дар самти илм ба дастовардҳои хеле зиёд ноил шуданд. ино шахсиятҳое буданд ки асосгузорони равияҳои махсуси илмӣ ҳастанд. ҷобир ибни ҳаёнро бо илми кимиё, закарияи розиро бо илми тиб, худи абуалӣ ибни сино илми тиб, яъне ино бунёдгузорони соҳаҳои мухталифи илм ҳастанд ки то имрӯз дар хизмати ҷомеаи башарӣ аст. то имрӯз ҷомеаи башарӣ махсусан мутахассисони соҳаи тиб, мутахассисони соҳаи илмҳои табиӣ, риёзӣ ва дақиқ аз осори мондагори чеҳраҳои барҷастаи илмию фарҳангии асри 9-10, яъне замони сомониён истифода мекунанд. вақте ки зимоми сиёсат ба дасти сулолаҳои тоҷик афтод, чӣ қадар илму фарҳанг рушд кард. имрӯз мо вақте ки ба таърихи илми осиёи марказӣ назар мекунем, давраи тиллоии рушди илми осиёи марказӣ ба замони ҳукмронии сомониён рост меояд. дар ягон марҳилаи таърихӣ то давраи сомониён ва баъд аз он то дараҷае ки дар замони сомониён илму фарҳанг пеш рафта буд, то чунин сатҳ илми мардуми осиёи марказӣ яъне ки ҷаҳонӣ нашуда буд. миллати тоҷик дар ҳамин марҳилаи таърихӣ тавассути намун сиёсатмадорони дурандеш ба монанди исмоили сомонӣ ки бунёдгузори нахустин давлати миллии тоҷикон аст, тавонист ки дар дохили давлат марказҳои бузурги илмиеро таъсис ва созмон диҳад ки на танҳо аз ҷаҳони ислом, балки аз тамоми ҷаҳони мутамаддини асри 9-10 барои таҳсил ба шаҳрҳои Самарқанду Бухоро ворид мешуданд, яъне марказҳои илмию фарҳангии давлати сомониён. бухоро дар асри 10 маркази илми ҷаҳони ислом шинохта шуда буд. аз тамоми ҷаҳони ислом барои аз худ кардани илмҳои дунявӣ ва динӣ ба шаҳри Бухоро ворид мешуданд. ҳамчунин дар замони сомониён бидед шумо ки калонтарин китобхонаи илмӣ дар ҷаҳони ислом ва ҷаҳони асри 9-10 бо номи савонеҳул ҳикмат, яъне ганҷинаи ҳикматҳо, яъне дар шаҳри Бухоро созмон дода шуд ки албатта ин яке аз нишонаҳои асосии илммеҳварии ҳамон сиёсатмадорони замони сомониён ба шумор мерафт. пеш аз сомониён мо дар замони сосониён бинед шумо нахустин академияро дар таърихи башарӣ, академияи махсусро ки ба рушди илм нигаронда шуда буд, дар замони сосониён бо номи академияи гунди шопур созмон доданд ки албатта ин яке аз ҳамон нишонаҳои асосии илммеҳварии сиёсатмадорони ниёгони тоҷик аст ки ҳам дар замони сосониён ва ҳам дар замони сомониён ба ин соҳаи афзалиятнок диққати махсус доданд. сиёсати илммеҳварӣ дар тоҷикистони соҳибистиқлол чӣ гуна татбиқ мешавад? дар ин давра илми тоҷик то куҷо рушд кард ва дар пешрафти ҷомеаву давлат чӣ нақш гузошт? аз рӯзи аввал пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба илм ҳамчун як соҳаи афзалиятноки ҷомеа ва маориф назар карданд ва гуфтанд ки
дар сиёсати худ илму маорифро дар ҷои аввал мегузорам. Албатта ҳамин таҷрибаи мактаби давлатдории пешвои миллат бори дигар собит кард, ки воқеан ҳамин тавр ҳаст. воқеан ҳам имрӯз илм ҳамчун як соҳаи афзалиятнок дар ҷумҳурии Тоҷикистон шинохта шудааст. мо дар муддати истиқлоли давлатӣ бо ташаббуси сарвари давлат, бо ташаббуси ҳукумати Тоҷикистон он шароитҳое ки барои рушди илм нигаронда шуд, фароҳам оварда шуд, ба дастовардҳои хеле зиёд ҳам ноил гардем ва ин дастовардҳоро мо метавонем дар шумораи олимони ватанӣ, дар афзоиши шумораи докторон, номзадони илм, академико ва ҳамчунин муассисаҳои олии таълимӣ, муассисаҳои илмӣ имрӯз собит намоем. Дар Тоҷикистон ниҳодҳои махсус фаъолият мекунанд, ки бевосита рисолати аввалиндараҷаи онҳо рушди илми ватанӣ аст. бинед дар раванди ҷаҳонишавӣ, дар марҳилаи ҷаҳонишавӣ ҳамон миллат, ҳамон давлати пойдор боқӣ мемонад, ки пеш аз ҳама дар раванди бархурди фарҳангу тамаддунҳо бо илм, бо дониш мусаллаҳ бошад. ва албатта миллати тоҷик дар масъалаи илму фарҳанг таҷрибаи нодир дорад ва имрӯза мо метавонем, ки бо истифода аз таҷриба, бо истифода аз шароите, ки имрӯз ҳукумати Тоҷикистон барои соҳаи илм фароҳам овардааст, илми тоҷикро на танҳо дар минтақа, балки дар ҷаҳон тавассути кашфу намун навгониҳо муаррифӣ намоем. фаъолияти Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, фаъолияти Комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, фаъолияти Академияи илмии соҳавӣ, яъне Академияи кишоварзиву дигар академияҳое, ки имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати татбиқи сиёсати илмии кишвар фаъолият мекунанд, назаррас ба роҳ монда шудааст ва имрӯз олимони тоҷик чӣ дар самти илмҳои ҷомеашиносӣ, чӣ дар самти илмҳои дақиқ, табиӣ ва риёзӣ албатта ба дастовардҳои хеле зиёд ноил гардиданд. имрӯз дар Тоҷикистон зиёда аз 4000 олимони дар самтҳои мухталифи дорои унвонҳои илмӣ, махсусан унвонҳои номзади илм, доктори илм, академикҳо фаъолият мекунанд, ки албатта дар пешбурди сиёсати илмии ҳукумати кишвар нақши назарраси худро гузошта истодаанд. ва албатта аз анамон таваҷҷӯҳи махсуси пешвои миллат ба соҳаи илм вақте ки мо назар мекунем, мебинем, ки дар ин самт рӯз то рӯз дар кишвар навгониҳои хеле зиёд ба назар мерасад. навгониҳо пеш аз ҳама дар ифтитоҳи марказҳои илмии таҳқиқотӣ аст, дар ифтитоҳи лабораторияҳои илмие, ки дар назди Академияи илмҳо, дар назди муассисаҳои олии таҳсилоти кишвар имрӯз зиёда аз садҳо лабораторияҳо, садҳо марказҳои илмии таҳқиқотӣ таъсис дода шуданд, ки ҳам дар самти илмҳои ҷомеашиносӣ ва ҳам дар самти илмҳои дақиқ, яъне табиӣ, риёзӣ албатта нақши худро гузошта истодаанд ва чӣ хеле ки мо шумо огаҳ ҳастем, ҳамчунин 20-солаи рушди илмҳои табиӣ, риёзӣ аз ҷониби сарвари давлат эълон карда шуд, ки ин ҳам яке аз омилҳои асосии ҷалби ҷавонон, ҷалби насли наврас ба илму техника аст, басқит кардани асосҳои илму дониш аст. имрӯз мо мебинем, ки ҳатто аз ҳисоби ҷавонон олимони хеле зиёд дар самтҳои мухталифи илм рисолаҳои номзадӣ, рисолаҳои доктории худро дифоъ намуда истодаанд, ки самараи ҳамин татбиқи сиёсати илммеҳварии ҳукумати Тоҷикистон таҳти роҳбарии пешвои миллат аст. акнун рисолати асосии олимон, рисолати асосии муҳаққиқон дар шароити муосир дар ҷавоб ба ин қадар ғамхориҳо, ин қадар шароитҳои мусоиде, ки барои фаъолияти илмии таҳқиқотӣ фароҳам оварда шудааст, ҳамин аст, ки рисолати худро воқеан амалӣ намоянд, дар таълиму тарбияи насли наврас ва ҷавони кишвар, махсусан ташаккули тафаккури илмӣ техникии ҷомеа нақшгузор бошанд ва тавонанд, ки дар раванди ҳамин бархурди тамаддунҳо, бархурди фарҳангҳо мавқеи миллати тоҷикро ҳамчун миллати соҳибилм, соҳибдониш, соҳибтамаддун ҳифз намоянд. имрӯз дар қабули қарорҳо, пешниҳоду тавсияҳои олимону мутахассисон то чӣ андоза ба инобат гирифта мешавад? ба қишри зиёии ҷомеа, яъне ба қишре, ки ба фаъолияти илмии таҳқиқотӣ машғул аст, бевосита диққати махс дода мешавад ва тамоми пешниҳоду анамун дархостҳои олимони тоҷик ҳамчун захираи зеҳнии мамлакат имрӯз аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон, хосатан аз ҷониби сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастгирӣ карда мешавад ва бинед шумо, ки дар қабули даҳҳо барномаҳои стратегӣ, даҳҳо қонунҳо, санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ имрӯз нақши олимон назаррас аст,
чун аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон дар қабули стратегияҳои давлатӣ, дар қабули барномаҳои давлатӣ ва ҳамчунин санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ олимони зиёд ҷалб карда мешаванд. имрӯз барномаҳо яъне лоиҳаҳои зиёди илмӣ ҳастанд ки олимони зиёди ватанӣ дар онҳо ҷалб карда шудааст ба хотири омӯзиши самтҳои мухталифи илмӣ, ба хотири пешбурди самтҳои мухталифи илм имрӯз олимон ҷалб карда шудаанд. ҳама пешниҳоду дархостҳои олимони тоҷик, олимони ватанӣ имрӯз дар сиёсати давлатӣ татбиқ карда мешаванд. бо ташаббуси пешвои миллат қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи омӯзгор дар ҳоли қабул шудан аст ки ин ҳам яке аз нишонаҳои асосии таваҷҷӯҳ ба ҳамин қишри ҷомеа аст. мо шумо медонем ки аксарият олимон аллакай омӯзгор ҳастанд. аксарият омӯзгорон унвонҳои илмӣ доранд ки албатта қабули қонуни мазкур метавонад бори дигар ҷойгоҳи олимон, ҷойгоҳи омӯзгоронро ки ҳамчун омилони асосии рушди тафаккури миллӣ, рушди тафаккури илмию техникии ҷомеа аст, дар кишвар боз ҳам устувор намоянд ва бори дигар фаъолияти олимонро дар масири амалишавии сиёсати давлатӣ дар самти амалӣ гардидани ҳадафҳои стратегии кишвар татбиқ созанд. аксарият ҳадафҳои стратегии Тоҷикистон хусусияти иқтисодӣ ва иҷтимоӣ доранд ва олимон, назари олимон, пешниҳодҳои олимон дар масири амалишавии ана ҳамин ҳадафҳои стратегӣ имрӯз аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон бисёр дастгирӣ карда мешавад, қобили қабул дониста мешавад ки ин ҳам албатта яке аз нишонаҳои асосии таваҷҷӯҳ ба ин қишри ҷомеа ва дастгирии ҳамин қишри мафкурасози ҷомеа аст. илми тоҷик ба истеҳсолот то кадом андоза пайвастагӣ дорад? яке аз ҳадафҳои асосии илм ин пешрафти ҳаёти иқтисодӣ ва иҷтимоӣ аст. то кадом андоза дар амал татбиқ намудани натиҷаҳои ки навгониҳои илмӣ аст. имрӯз мутобиқ намудани илм ба истеҳсолот ҳадафи асосии ҳар як олиму ҳар як намон таҳқиқотчӣ аст. имрӯз вақте ки ҳар як олим ба таҳқиқоти илмиро меорад, як мақсад бояд дошта бошад. то кадом андоза тавонад ки илмро ба истеҳсолот татбиқ намояд. чунки ҳадафи асосии илм ҳам ҳамин аст. ҳадафи асосии илм танҳо он нест ки навгониҳои масалан рисолаҳои илмӣ дар болои коғаз монад. фақат ба хотири пешбурди ҳаёти иқтисодӣ ва иҷтимоии кишвар аст. ба ҳамин хотир ҳам ҳукумати кишвар ба олимон ҳамчун як қишри махсуси ҷомеа назар мекунанд ва бинед шумо ки чӣ қадар имкониятҳо ба хотири дифои рисолаҳои илмӣ, рисолаҳои масалан номзадию докторӣ аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон яъне фароҳам оварда шудааст. ба ҳамин хотир имрӯз ҳам дар соҳаи кишоварзӣ, ҳам дар соҳаи саноат ва ҳам дар соҳаи энергетика ва дигар самтҳои афзалиятноки илми ватанӣ албатта анамон навгониҳо, анамон дастовардҳои илмӣ татбиқ шуда истодаанд. мо шумо вақте ки ба ҳамон суханрониҳои пешвои муаззами миллат дар назди зиёиён, дар назди албатта қишри олимони ҷомеа назар мекунем, ҳамеша сарвари давлат аз он таъкид мекунанд ки бояд илми ватанӣ, натиҷаҳои илм, дастовардҳои илм, навгониҳои илм бояд дар раванди истеҳсолот татбиқ карда шавад. чунки ҳадафи асосии илм ҳам ҳамин аст. ҳадафи асосии илм рушди ҳаёти иқтисодӣ ва иҷтимоӣ ва ба зиндагии шоиста расидани ҷомеа аст. вақте ки мо ба илм ҳамчун як муҳаррики ҷомеа, ҳамчун як воситаи асосии пешрафти ҷомеа назар мекунему аз анамун навгониҳои илмӣ дар раванди истеҳсолот дар кадом самте ки набошад истифода мекунем, албатта ин нишонаи асосии рушди илм ва рушди ҷомеа аст. кишварҳои дар ҷомеаи ҷаҳонӣ фаъолият мекунанд дар самти илмҳои табии риёзӣ ва дақиқ ки ба дастовардҳои хеле зиёд ноил гардиданд. имрӯз ҳамон кишвари бозори ҷаҳониро ба дасти худ гирифтааст, ҳамон кишваре дар истеҳсолот ширкат мекунад ва молҳои он ҳамон молҳои саноатиаш рақобатпазир аст ки пеш аз ҳама ба дастовардҳои илмӣ техникӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мекунад. бинобар ҳамин таҷрибаи кишварҳое ки имрӯз дар масири татбиқи навгониҳои илмӣ дар раванди истеҳсолот ба дастовардҳои хеле зиёд ноил гардиданд, барои мо ҳамчун як таҷрибаи ғанӣ аст истифода намоем. масъалаи дигаре ки имрӯз мо бояд дар масири амалишавии навгониҳои илмӣ дар раванди истеҳсолот бештар диққат намоем, ин ба илмҳое ки имрӯз дар шароити Тоҷикистон зарур ҳастанд. ҳама илм албатта дар ҷомеа зарур аст, ҳама илм дар ҷомеа рисолати худро дорад, функсияи худро дорад. лекин вақте ки мо ба шароити табиӣ, иқлим ва дигар хусусиятҳои хоси Тоҷикистон назар мекунем, мебинем ки имрӯз
мо бояд бештар ба илмҳое таваҷҷӯҳ зоҳир кунем ки ба шароити мо бештар мувофиқ бошад. Махсусан илмҳои геологӣ. Тоҷикистон кӯҳсор аст ва барои омӯзиши минтақаи кӯҳистони Тоҷикистон, махсусан релефҳои минтақаи кӯҳистон, имрӯз зарур аст ки мо бештар ба илми геология таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намоем. Сарватҳои табиие ки имрӯз дар минтақаи кӯҳистони Тоҷикистон ҳамчун сарватҳои нодир маҳфуз аст, ба хотири коркарди онҳо, ба хотири аз онҳо дар раванди истеҳсолот истифода кардан, зарур аст ки мо пеш аз ҳама заминаҳои илмию техникиро гузорем ва баъдан дар заминаи он корхонаҳои саноатӣ ва дигар корхонаҳои истеҳсолкунанда сохта мешаванд ки ин албатта аз як ҷониб боиси амалишавии ана ҳамон яке аз ҳадафҳои асосӣ ва стратегии Тоҷикистон саноаткунонии кишвар мегардад. Бинобар ҳамин имрӯз зарурат ба миён омадааст ки мо бештар ба илмҳое таваҷҷӯҳ зоҳир намоем ки ба шароити кунунии Тоҷикистон, яъне ба талаботи имрӯзаи Тоҷикистон созгор бошанд. ҷаҳонбинии илмӣ чист ва он чӣ аҳамият дорад? Дар ҳама давру замон барои миллат, барои миллати соҳибтамаддун, барои миллати соҳибдавлат ҷаҳонбинии илмӣ дар мадди аввал қарор дорад. Боиси ташаккули маърифат мегардад. Он миллати он давлати он ҷомеае ки ба илм ҳамчун воситаи асосии мукаммал гардидани ҷаҳонбинӣ ва маърифат таваҷҷӯҳ зоҳир мекунад, умри он пойбарҷо аст. Ҷаҳонбиниҳо дар чанд шакл вуҷуд доранд. Ба талаботи замони муосир барои пойдору пойбарҷо боқӣ мондани миллату давлат ҷаҳонбинии илмӣ омили асосӣ аст. ҷаҳонбинии илмӣ хоси ҳама қишрҳои ҷомеа нест. ҷаҳонбинии илмӣ ҷаҳонбинии сатҳи олии ҷомеа аст ки фақат ба ана ҳамон зиёиён ба онҳое дахл дорад ки бештар дар самти таҳқиқотҳои илмӣ ба фаъолияти илмӣ машғул ҳастанд. Вале ҳамин ҷаҳонбинии илмӣ заминаи асосии мукаммал гардидани ҷаҳонбинии ҷомеаи шаҳрвандӣ мешавад, чунки қишри мафкурасози ҷомеа ҳамин олимон ҳастанд. вақте ки мо ба ҷаҳонбинии олимон ҳамчун як заминаи асосии рушди маърифати ҷомеа назар меафканем, албатта дар ин самт муваффақ мешавем. имрӯз олимон мафкурасоз ҳастанд. имрӯз олимон метавонанд ки дар рушди ҷаҳонбинии насли наврас ва ҷавони кишвар нақшгузор бошанд. агар ки мо дар ҳамин самт муваффақ шудем, дигар ҷавонони мо, насли навраси мо ба он идеологияу мафкураҳое ки хусусияти хуруфотиву масалан хусусиятҳои бегунапарастӣ доранд, ба онҳо майли рағбат намекунанд. раванди ташаккулёбии ҷаҳонбинии илмӣ идома дорад ва албатта то кадом андоза дар амал татбиқ гардидани намун самараи ҷаҳонбинии илмии олимон аз фаъолияти олимон вобастагии хеле зиёд дорад. имрӯз олимонро зарур аст ки аз тамоми ҷиҳат дар тафаккурсозии ҷомеа, дар ташаккулёбӣ ва рушди ҷаҳонбинии ҷомеа нақшгузор бошанд тавассути намун ҷаҳонбинии илмии худашон. ва ҷаҳонбинии илмӣ албатта ин як нав рақобат аст. ин як нав рақобати намун олимону зиёиён ба хотири боз ҳам мукаммал намудани намун донишҳои илмӣ, боз ҳам мукаммал намудани намун сатҳи илми худ аст. ҷаҳонбинии илмӣ аз чӣ манша мегирад? ҷаҳонбинии илмӣ аз дониш. ин якбора ба инсон ҳамчун як воситаи асосии рушд ворид намешавад. ҷаҳонбинии илмӣ заминаҳои худро дорад ва они ҷаҳонбинии он шахси ҷаҳонбинии илмӣ дорад ки аввал дониши мукаммал дорад, бо дониш мусаллаҳ аст. чӣ гуна донишҳо? донишҳои замонавӣ. донишҳои замонавӣ гуфта, донишҳоро дар назар дорем мо имрӯз ки аз намун раванди навгониҳои илмӣ, яъне дар ҷомеаи ҷаҳонӣ имрӯз чӣ гуна навгониҳои илмӣ ба амал омада истоданд, чӣ гуна илму технология рушд карда истодааст ва вақте инсон аз ин чиз бохабар мешавад, ҳамарӯза аз раванди рушди босуръати илму технология бохабар мешавад, албатта ба хулосае меояд ки ӯ низ бояд дар ҷомеа чӣ бошад, нақшгузор бошад. ана ҳамин хулоса аз куҷо бармеояд? Аз ҷаҳонбинии илмӣ. чунки вақте ки инсон аз натиҷаи дастовардҳои илмию техникӣ бохабар шуд, аллакай ин ҷаҳонбинии масалан оддӣ ба ҷаҳонбинии илмӣ табдил меёбад. яъне мо аллакай аз дастовардҳои илмию техникии ҷомеаи ҷаҳонӣ вақте бохабар мешавем, ҳамун мафкураи мо, ҳамун сатҳи фаҳмиши моро ба хулосае меорад ки имрӯз мо бояд ки ба илм ҳамчун як воситаи асосии рушди ҷомеа назар кунем.
ҷаҳонбинии илмӣ сатҳи олии ҷаҳонбинӣ аст. нафаре ки ҷаҳонбинии илмӣ дорад, ашхосе ки ба ин чиз мусаллаҳ аст, албатта содалав намешавад. албатта ба ҳар гуна идеологияҳо, ба ҳар гуна тафриқаандозиву дигару дигар масъалаҳо ворид намешавад. ҳамчун шахсият ташаккул ёфтааст, ҳамчун шахсият мафкураи ӯ аллакай то дараҷае рушд кардааст, ки дигар дар ҷомеа фақат бо истифода аз ақлу идрок, бо истифода аз натиҷаҳои намун ба даст овардаи илму дониши худ фаъолият мекунад. роҳандозии озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ аз қабили фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фуруғи маърифат, Тоҷикистон ватани азизи ман ва дигар озмунҳои ҷумҳуриявӣ давоми татбиқи ҳамин сиёсати илммеҳварӣ дар Тоҷикистон аст. баргузории ҳамин гуна озмунҳо барои худшиносу худогоҳ шудани шаҳрвандони кишвар, хоса наврасону ҷавонон ва рушд ёфтани ҳамин ҷаҳонбинии илмии сокинони Тоҷикистон чӣ нақш гузошта истодааст? ба хотири он ки ҷомеаи Тоҷикистон рӯ ба илм биёрад, рӯ ба дониш биёрад, бинед шумо дар чанд соли охир бо ташаббуси пешвои миллат чӣ қадар иқдомҳо дар амал татбиқ гардид. яке аз ин иқдомҳо, чӣ хеле ки шумо ишора кардед, ин озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аст. ҳамин таҷрибаи баргузории озмуни илм фуруғи маърифат дар кишвар нишон дод, ки имрӯз майлу шавқи хонандагони ҳатто макотиби миёнаи таҳсилот ва донишҷӯёни макотиби олӣ ба самти илм рӯз то рӯз зиёд шуда истодааст. яъне ҷалб намудани онҳо, бедор намудани шӯру шавқи онҳо дар самти интихоб намудани масири илм хеле назаррас ба чашм мерасад ва иштироки фаъолонаи ҳам хонандагон ва ҳам донишҷӯён дар озмуни илм фуруғи маърифат дар чанд соли охир бори дигар аз он шаҳодат медиҳад, ки аллакай ҷомеаи Тоҷикистон, махсусан наслҳои наврас ва ҷавони кишвар ба илм ҳамчун як омили асосии амалишавии ормонҳои худ дар оянда такя карданд. сол то сол иштироки хонандагону донишҷӯён дар ҳамин озмонҳои ҷумҳуриявӣ, махсусан илм фуруғи маърифат зиёд шуда истодааст. ин озмонҳо водор мекунад хонандаро, ки бештар ба таҳқиқоту ба навгониҳо рӯ биёрад. онҳое ки имрӯз дар самти ихтироот, ки натиҷаи асосии ҳамин омӯзишҳои илмӣ аст, ба дастовардҳо ноил шуда истоданд, мо шумо бибинем, ки чӣ қадар аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон ба мукофотҳои пули сарфароз гардонда мешаванд, имкониятҳои бисёр хуб барои онҳо фароҳам оварда шуда истодааст, ки албатта заминаи асосии рушди илму технологияро мегузорад. имрӯз моро зарур аст, ки дар заминаи ҳамин озмонҳо мафкураи ҷавононро мафкураи илмӣ техникӣ гардонем. мафкурае гардонем, ки дар масири ҳамин асри илму технология, дар раванди асри илму технология мафкураи онҳо созгор бошад, мутобиқ бошад ва ин мафкура ба мо имкон медиҳад, ки мо дар оянда ба кишвари истеҳсолкунанда ва содиркунандаву дар бозори ҷаҳонӣ мавқеи махсусро дарёфткунанда табдил ёбем. яъне ин аз мафкураи ҳамин имрӯзаи ҷавонону насли наврас вобастагӣ зиёд дорад. ба хотири ҳамин ҳам чунин озмонҳо аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон созмон дода шуд, ки имрӯз бинед шумо озмони илм фуруғи маърифат, Тоҷикистон ватани азизи ман, албатта озмони Шоҳ Монамахонӣ, тоҷикон оинаи таърихи миллат, фуруғи субҳи доноӣ, ино озмонҳое ҳастанд, ки насли наврас ва ҷавонро, тамоми қишрҳои ҷомеаро ба китоб, ба илм даъват мекунад. таҷрибаи ягон кишвар имрӯз ёд надорад, ки аз ҷониби давлат, аз ҷониби ҳукумат китоб ба таври ройгон ба тамоми аҳолӣ тақсим карда шавад. бинед шумо асарҳои бунёдии олимони тоҷик, мутафаккирони тоҷик, махсусан тоҷикони академик Бобоҷон Ғафуров ва шоҳномаи Абдулқосим Фирдавсӣ бо ташаббуси пешвои миллат ба тамоми аҳолии Тоҷикистон тақдим карда мешавад. ин албатта яке аз омилҳо, яке аз нишонаҳои асосии таваҷҷӯҳи хосаи роҳбарияти олии кишвар дар масъалаи баландбардоштани савияи дониш, савияи илмӣ, техникии ҷомеаи Тоҷикистон аст. ба ҳамин хотир имрӯз зарур аст, ки ана ҳамин китобҳо, ана ҳамин дастовардҳо, ана ҳамин ғамхориҳое, ки аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон зоҳир карда мешавад, аз ҷониби падару модар, аз ҷониби волидайн низ дар ҷомеа, дар муҳити хонаводагӣ назорат карда шавад. имрӯз бояд дар баробари муассисаҳои олии таълимӣ, дар баробари ниҳодҳои илмӣ бояд оила низ дар ташаккули мафкураи фарзанди худ, ки фарзанди ӯ оянда ба мактаб, баъдан ба донишгоҳ, баъдан ба муассисаҳои илмӣ ворид мешавад,
нақшгузор бошад ва албатта бетараф набошад. бинобар ҳамин имрӯз тамоми қишрҳои ҷомеаро зарур аст ки дар масъалаи баландбардоштани мафкураи илми техникии ҷомеа тавассути ҳам баргузор намудани озмонҳо ва ҳам таблиғу ташвиқи намун натиҷаҳои илми техникӣ бетарафина зоҳир накунанд ва албатта аз сиёсати илммеҳварии ҳукумати Тоҷикистон, аз ин сиёсати махсуси давлат ҳамеша ҷонибдорӣ намоянд, махсусан қишри зиёии ҷомеа. ба шумо барои иштирок дар барномаи дар мавзӯи рӯз ва ибрози андешаҳои муфид миннатдорӣ баён мекунед. илму дониш кафили асосии рушду пешрафт ва татбиқи ормонҳои ҳар миллату ҳар давлат дар замони муосир унвон мешавад. бинандаҳои азиз, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо номзади илмҳои таърих Датсен Ҷамолдин Шарифзода вобаста ба сиёсати илммеҳварӣ ва нақши донишу илм дар рушду пешрафти давлат. дар ҳамин ҷо барномаи дар мавзӯи рӯз ба охир мерасад. бо барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон бимонед.